ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout IG қарор доред. дар видеои имрӯза дар бораи суханҳои Фаридун оиди ноҳаққии ташкилоти Eagle FC гап мезанем. дӯстон, дар ягон ҷо ба ҳузур ишта лайк азер кинед, мо боша видеоролика сар мекунем. пеш аз саршавии видеоролик ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки дар инстаграм мо обуна шавед. ссилкаи инстаграм дар описанияи видео. Фаридун Терминатор Одилов, ҷанговари худмон, имрӯз дар саҳифаи расмии инстаграми худаш хабареро нашр кард ва дар уҷа чунин нависондагӣ буд: Сантоса гуфтем мезанам, гуфтан хочу увидеть их третий бой. Баъд гуфтан шлеменка, ба гирифтан бо ҳамида додан. Ба фикрам чемпион маём, а ҷанга боша дига касда додан. дӯстон, хотиррасон мекунем ки Фаридун Одилов дар вазни 77 кг дар ташкилоти Eagle FC чемпион аст. ва ин ноҳаққӣ ва беаҳамиятӣ ба чемпиони мо бародармон Фаридун ай тарафи ташкилоти Eagle FC мебошад. охирон бор Фаридун Одилов санаи 9 феврали соли 2021 бар зидди Сергей Калинин барои камарбанд мубориза бурда буд ва дар раунди чорум бо усули боғӣ кардан ғалабаро ба даст оварда буд. баъди муҳориба президенти лига Ҳабиб Фикруш оиди ҷангоҳаро эълон кард ва гуфта буд ки моҳои август Фаридун камарбандша дар Душанбе муҳофизат мекунад, аммо аз сабабҳои номаълум дар Душанбе мусобиқаи Eagle FC баргузор нашид. хулоси гап, фикри ман ҳамчун админи шабакаи Knockout IG ҳамие ки дар ҳаққи ҷанговарои тоҷик ноҳаққӣ ва беаҳамиятӣ бисёр мекунанд. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? ҷавобтонро ҳатман дар комментария нависед. фикрҳои шумо барои пешравии ҷанговарои тоҷик дар кор аст? чунки мо якҷоя бошем, моро ҳеҷ кас шикаста наметавонад. барои ҳамин ба шабакаи мо обуна шавед. зангулачаро шатақати занед, то ки аз дигар видеороликҳо бехабар намонед. ман бо шумо паси видеои навбатӣ мешавам. то видеоролики навбатӣ, хайр. Hamadan salom, mardoi loi, bachoi toji, ai toji kiso.